Азоб ва дарди дуриро на ҳар як банда медонад. Фироқ ва доғи ҳиҷронро касе дилганда медонад. Агар фарде надида дар ҳаёташ ғусса ва ғамро, зи дардат ҳасрати созӣ ба нозу ханда медонад. Ҳазорон хубӣ кардӣ бар касе боре намоди рад, ба он як рад намудан хубро ҳам ганда медонад. Ба қасдан мекунад кори хато бе ҳеҷ истисно, агар саҳван хато кардӣ туро шарманда медонад. Худоӣ мекунад аммо ӯ нашносад худои худ, басад кибру ғурур худро вале арзанда медонад. Ҳақиқат кай бигардад боз бар худ як суоли деҳ, на дирӯзу на имрӯзу вале оянда медонад. Надорем огаҳӣ аз якдигар дар қалби моён чист, худованди бузургу поку бахшоянда медонад. Машав банди ғами олам, худоро шукр кун банда, канори бандагонаш ӯ туро ҳам банда медонад. Машав банди ғами олам, худоро шукр кун банда, канори бандагонаш ӯ туро ҳам банда медонад. Азоб ва дарди дуриро на ҳар як банда медонад. Фироқ ва доғи ҳиҷронро касе дилганда медонад. Агар фарде надида дар ҳаёташ ғусса ва ғамро, зи дардат ҳасрати созӣ ба нозу ханда медонад. Бале, он касе ки дар зиндагии худ он дарду ҳасрату мушкилиҳоро надидааст, вақте аз дарди худ каме нақл кунӣ, аз болои ту механдад, туро масхара мекунад. Худованди меҳрубон ба ҳамаи мо ва шумо дӯстони ҷонибу содиқу меҳрубон ва дилнишин ва ҳасратгӯйро насиби рӯзӣ гардонаву аз байни ҳар яке мо ва шумо кибру ғурур, ҳасадхӯрӣ ва бадрафториву риёро дур гардонад. Ва ногуфта намонад ки ин мисраҳоро як бародар тариқи сомонаи имо барои мо равон кардан ва мутаассифона намедонам ки муаллифи ин мисраҳо кист. Худованди меҳрубон дар қалами нависандаи ин мисраҳо баракатро ато фармуда, қалами ин нависандаро бурро гардонад. Ва ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бо эҳтиром дӯсту бародари шумо Умеди Раҳмат. Ва албатта чуне ки дар сабтҳои пешина гуфта будем, ҳамеша дар рӯҳонияти паёмбари Худо салавот фиристанро аз хотир набарорем. Аллоҳумма салли ала саййидина ва набийина Муҳаммадин ала ҷамиил анбиёи вал мурсалин ва ала олиҳи ва асҳобиҳи аҷмаин. Худованди меҳрубон ҳамаи шуморо дар ҳифозати худаш нигаҳ бидорад.